оғози мавсим замоне аст ки барои хулосабардорӣ барвақт аст, вале ба ҳар ҳол ин яке аз вақтҳои ҷолиби мавсим мебошад ки мо шоҳиди дурахши бозингарони ҷавон мешавем. баъзе дастаҳо боз ҳолатҳоеро мегиранд ки бозингарони калидияшон баръакс формаи бадро мегиранд. аксари чунин футболбозонро сари вақт гусел мекунанду баъзе дигар бошад курсии эҳтиётиро гарм карда мешинанд. имрӯз дар навор бозингаронеро қайд мекунем ки дар оғози мавсим шурӯи бобароре доштанд. обуна шуданро фаромӯш насозед ва наворро то охир тамошо кунед. дӯстон, каталониё фардо дар майдони худ дастаи шахтиёрро дар доираи бозиҳои марҳилаи гурӯҳии лигаи чемпионҳо қабул мекунад. дар назар аст ки футболбозони ҷавон ба ҷои ҷароҳатбардоштагон аз ҳайати асосӣ вориди майдон мешаванд. ба назари шумо то куҷо шахтиёр метавонад барои барса хатарнок гардад? тамошои ин ва дигар бозиҳои ҷолиби мусобиқоти аврупоиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу дидани гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди тачфут. сиркаи бозиҳо дар комментария ба ҳама муваффақият. вақте ки атлетико феликсро соли 2019 бо нархи 126 миллион евро харидорӣ кард, ҳама аз ӯ ситораи сатҳи ҷаҳонӣ шуданро интизор буданд. ҳолат чунин буд ки Гризманро ба Барселона фурӯхта буданду Феликс бошад дар Бенфика дар ҳақиқат бозии зебо нишон медод. дар Мадрид кори ӯ барор нагирифт. ё Жуау ба стили бозии Симеоне рост наомад, ё худ бозингар худро роҳат дар ин даста ҳис намекард. тобистони соли 2023 Жуау ҳамагонро дар ҳайрат монд ва қайд кард ки мухлиси Барселона асту аз хурдӣ орзуи бозӣ кардан дар ин дастаро дорад. агенти ӯ Жорже Мендеш бо ҳама маҳораташ натавонист трансферро бо сабаби буҷаи Барселона амалӣ созад, аммо иҷораи ӯ имконпазир шуд. боварӣ ба ӯ новобаста аз мувофиқ будани стили Барса ба ӯ хело кам буд. Жоу дар Каталония дар мавқеи ҳамнагар кушода шуд. дар канори чап бо дриблингаш бозиро ба пеш мекашид ва пасҳояш ба канорҳо дақиқу зебоанд. ба Феликс гуфтам ки озод бошад ва роҳат бозӣ кунад. бозиятро сода кун ва муваффақ мешавӣ. Жоу мақсади маро фаҳмид. ӯ бомаҳорат аст ва ба мо кӯмак хоҳад кард. ҳолаташро бо дастаи собиқаш муқоиса намекунам. на маълумоте дорам, на фикре. бо меҳр ба ӯ муносибат карда кӯмакаш хоҳем кард. Феликс пурра ба ҳайати мо мутобиқ аст. ӯ ҳамеша ба мо ва даста ба ӯ писанд буд. суръати тез, маҳорати голзанӣ дорад ва дар дилхоҳ ҳолат мутобиқ мешавад. қайд мекунад Хави. аз Каталония берун нашуда ба Ламин Ямал низ менигарем. вундеркинди 16-сола ки ба ҳайати асосӣ роҳ ёфту, набудани Дембелеро аз хотирҳо пок сохт. албатта ӯ бо ассисту голҳои зиёд намоён намешавад, вале маълум аст ки ҳоло физикаи заиф дорад. аз тарафи дигар бошад талоши зиёд карда истодааст. бо истифода аз пойҳои дароз ва техникааш ӯ дилхоҳ рақибро дар ғафлат мегузорад. рекордҳояш дар ин синну сол бошад. илова ба ин гуфтаҳо мешаванд. ана сармураббии даста Хави дигар тарафи масъаларо муҳимтар меҳисобад. ба ӯ умедҳо калон асту ӯ исботи ояндадор буданашро дорад. Ламин аллакай дар ҳайат ҷой пайдо кардааст. мебинем ки ҳолатро иваз карда метавонад. сину солаш маро ҳайрон мекунанд, зеро ӯ ҳанӯз 16 сол дорад. қарорҳояш ҳамеша дуруст ҳастанд ки кори мушкил дар футбол ҳамин аст. статуси бозингари умедбахшро дар Реал Мадрид бо арзиши 103 миллион евро харидорӣ шуда гирифтан масъулияти калон дорад, бахусус агар футболбоз ҳанӯз 20 сол дошта бошад. Беллингем бошад бо характери қавияш умуман фишореро эҳсос намекунад. бо ҳама сару садоҳо натиҷаҳои Беллингем олӣ рафта истоданд. 10 гол ва 3 ассист дар 10 бозии аввал ки аслан ба муқоиса бо Роналдои нобиға сазовор аст. ба ҷузи ин Беллингемро ба Зидан баробар карданро шурӯъ кардаанд. ин беҳуда нест, зеро ба ҷуз рақамҳои натиҷаҳо маҳорати инфиродии ҷуд Беллингем фарқкунанда аст. аз бисёр ҷабҳа бозӣ кардани Беллингем сармураббии дастаи шоҳона ҳам борҳо қайд карда буд. Алварес ба муддаёни тӯпи тиллоӣ роҳ ёфт. соли гузашта требли аврупоӣ карда дар мунтахаби Аргентина барои қаҳрамонӣ ягона ҳамлагар канори Месси буд. шояд барои баъзеҳо ҳунари ӯ чашмнорас бошад, вале дар ҳамин шабу рӯз бозии ӯ беҳтарин дар ҳайати Манчестер Сити ба ҳисоб меравад. ин ҳам дар канори Родриву, Холланду дигар монстерҳо мебошад. мавсими қаблӣ Алварес бозингари ҳайати асосӣ ҳам набуд, аммо 17 гол тавонист ки ба номаш муҳр занад. оғози мавсими ҷорӣ Пеп Гвардиола нақши Алваресро
иваз кард. Ӯро бештар ба маркази майдон ба ҷои Де Брюйне мегузоштанд. Ин мавқеъ барои он дода шуда буд ки Кевин Де Брюйне ҷароҳат бардошт. Алварес танҳо иҷрокунандаи ин рол нашуд, балки натиҷаҳояш ҳам рушд карданд. 3 голу 4 ассист дар Премер-лига ва 3 голу 1 ассист дар Лигаи Чемпионҳо. хуб дӯстон, боз кадом бозингарон ин мавсим шурӯи бобарор доштанд? ҳатман фикри худро дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.